Teymur Qayumov варзишгари намуди параплан мебошад. Чанд соли охир ин намуди варзиш машғули дӯстдоштаи вай гаштааст. Теймур мегӯяд, ки пеш аз парвоз кардан варзишгарон аввал дар замин машқҳои махсусро иҷро мекунанд ва баъд ба парвоз омодагӣ мебинанд. Инчунин ин намуди варзиш барои рушди тарзи ҳаёти солим хеле мусоидат мекунад. امروز تصمیم گرفتیم که ما آمده به ناحیه دیوشتیچ آمده پرواز کنیم بخشیده به ایده غلبه. این نمود در تاجیکستان زیاده از 3-4 سال عمل کرده شده است. من هم از سال 2018 آخر 17 این کار رو آغاز کردم و پراپلین خود رو گرفتم و تا حال در روزهای شمالهای مساعد با همراهی استادانم اناتولی اسپیریدونویچ و ایلهام استاس جمشیدجان و یعقوبکا پرواز میکنیم. ҳафтаи гузашта дар доманкӯҳҳои ноҳияи деваштичи вилояти Суғд бахшида ба 76-солагии Иди Ғалаба дар доираи 10 рӯзи чорабиниҳои таҷлили рӯзи ҷавонон ҳамоиши анъанавии парапланеристон баргузор гардид. Ташаббускори анъанаи мазкур соҳибкор аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуров варзишгар Илҳом Сангин мебошад. Чунин ҳамоиши парапланеристон аз соли 2017 инҷониб ҳамасола дар арафаи таҷлили Иди Ғалаба ташкил ва баргузор мегардад. Тоҷикистон дорои шароити хеле фароҳами иқлимӣ барои рушди намуди варзиши парвоз бо параплано дорад ва солҳои охир бисёри варзишгарони ин намуди варзиш аз хориҷи кишвар омада барои худ ватани моро ҳамчун ҷои машқгоҳи мусоид кашф карда истоданд. Маъракаи имрӯзаи мо ҳамоиши парапланистон махз барои мин гузаронида шуд, ки ҳадафи мо тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим ва паҳн намудани маълумот дар бораи Тоҷикистон ва шароити он барои рушди ин намуди варзиш. дар маросиби расмии кушодашавии ҳамоиш муовини раиси раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти Суғд Фирдавс Фахриддинзода ва сардори кумитаи вилоятӣ ташкилоти ҷамъияти мададгори мудофии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд полковник Фахриддин Обидов сухан намуда ба иштирокчиён муваффақият таманно намуданд. Меҳмонони фахрии ҳамоиш муовини консули генералии консулгарии Федератсияи Русия дар шаҳри Хуҷанд Кабзар Максим Феликсович буд. Данные мероприятия, они позволят развивать парапланерный спорт. Это послужит очередным этапом в развитии парапланерного спорта в Республике Таджикистан. Ведь у Республики Таджикистан для этого все есть. Есть горы, есть ветер и есть энтузиасты-спортсмены. Поэтому перспективы есть у этого спорта. И данное событие, оно объединила участников и зрителей, и все получили большое удовольствие от этого мероприятия. дар ҳамоиши имсола 14 нафар варзишгар парвозкунандагон ширкат варзиданд ва дар байни онҳо як парвозкунанда аз Федератсияи Русия буда ба тамошобинони ҳамоиш маҳорати парвоз бо парапланро намоиш доданд. дар ҳамоиши мазкур зиёда аз 80 нафар ҷавонон аз шаҳрҳои Хуҷанд, Бӯстон, Деваштич ва Истаравшан маҳорати парвози варзишгаронро назорат карданд. баъд аз намоиши ҳунарнамоии парапланеристон барои онҳое ки хоҳиши аз худ намудани парвоз бо парапланро доранд мураббиён машқ гузаронданд. дар фарҷом иштирокчиёни фаъол дар фазои тантанавӣ бо диплом ва сипосномаҳои раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти Суғд ва кумитаи вилоятӣ ташкилоти ҷамъияти мададгори мудофии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд сарфароз гардонида шуданд.